миллати ҷисман солим роҳан низ муқтадир ва шикастнопазир аст. воқеан тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим нақши муассир мегузорад. салом тамошобинони азиз ва ҳаводорони варзиш. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб қарор дорем. ёдовар мешавем ки толори варзишии мазкур дар арафаи таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтааст. ва имрӯз мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи Матинро бо дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб баргузор намоем. нуфта намонад ки шартҳои барномаи имрӯзаи Матин бештар аз рӯи варзиши вазнин, боди билдинг ва пауэрлифтинг гузаронида мешавад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи Матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Оятулло Исматзода. оятулло Исматзода сокини ноҳияи Варзоб аст. муддати 4 сол аст ки зери роҳбарии устоди варзиш Маҳмадулло Мирзоев нозикиҳои шотоканский карате доро меомӯзад. вай дар ном мусобиқаҳои мухталиф сазовори мақоми аввал гардидааст. инчунин дар 7 сабқати дигар лоиқи ҷои дуюм гашт. дар мусобиқаи ҷумҳуравии шаҳри Хуҷанд зинаи якумро гирифт. номбурда дар сабқати ҷумҳуравии шаҳри Душанбе мақоми дуюмро ба даст овард. мақсад дорад то дар оянда бештар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзад. иштирокчии таҳти рақами 2 Ҳоҷи Акбар Бобокалонов. ҳоҷи Акбар Бобокалонов сокини ноҳияи Варзоб аст. вай дастпарвари муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб мебошад. тӯли 1 сол аст ки нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббӣ Бахтиёр Исоев дар толори варзишии хайр меомӯзад. мавсуф мақсад дорад то дар мусобиқаи нахустин ба гирифтани зинаи аввал шарафёб шавад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши биологияро меписандад. иштирокчии таҳти рақами 3 Киромиддин Собирзода. киромиддин Собирзода сокини ноҳияи Варзоб мебошад. тӯли 4 сол аст ки зери роҳбарии устоди варзиш Маҳмадулло Мирзоев нозикиҳои шотоканский карате доро меомӯзад. вай 18 медал дорад. аз ҷумла дар 11 сабқат шаҳди пирӯзиро чашид. номурда дар мусобиқаи кушоди ноҳияи Рашт беҳтарин шуд. дар сабқати ҷумҳуравии шаҳри Хуҷанд мақоми дуюмро ишғол намуд. айни ҳол ӯ ба мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон тайёрӣ мебинад. иштирокчии чоруми барнома Сунатулло Раҷабов. Сунатулло Раҷабов сокини ноҳияи Варзоб аст. вай дастпарвари муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб мебошад. нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббӣ Бахтиёр Исоев омӯхт. аз фаъолияти варзишгариаш 2 сол сипарӣ гашт. номбурда дар мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ мақоми дуюмро соҳиб шуд. дар сабқати минбаъда низ натиҷаи қаблиро такрор намуд. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро меписандад. иштирокчии таҳти шумораи 5 Шӯҳрати Ҳикматулло. шӯҳрати Ҳикматулло сокини ноҳияи Варзоб аст. вай дастпарвари муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб буда дар риштаи гӯштини ҷудо тамрин мегирад. дар муддати 5 соли машқварзӣ 7 маротиба вориди рақобат шудааст. аз ҷумла дар сабқати нахустин ҷоизадор шуд. дар мусобиқаи минбаъда хубтару беҳтар қувваозмоӣ карда зинаи якумро касб намуд. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик ҷоизадори бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Пекин Расул Боқӣ ва Комношоҳид Устопирионро меписандад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Тоҳир Нарзулоев. Тоҳир Нарзулоев сокини ноҳияи Варзоб аст. вай дастпарвари муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб мебошад. тӯли 2 сол аст ки зери роҳбарии мураббӣ Бахтиёр Исоев нозикиҳои гӯштини ҷудоро меомӯзад. вай 8 медал дорад. аз ҷумла дар 3 мусобиқа ғолиб омадааст. аз варзишгарони маъруфи тоҷик Расул Боқӣ ва Беҳрӯзи Хоҷазодаро меписандад. дар мактаб ба фанҳои таърих ва забони русӣ диққати махсус медиҳад.
дӯстони азиз, инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамун. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯшини дзюдо Эраҷ Усмонов. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯшини дзюдо Меҳроҷиддин Холов. дӯстони азиз, шарти аввали барнома машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Оятулло Исматзодаро даъват мекунем. тамошобинони азиз, бо пуштаки довар шарти аввали барномаро Оятулло Исматзода шурӯъ намуд. акнун мебинем ки ин варзишгар машқи болофишориро хеле хуб иҷро карда истодааст. бе ягон хатогӣ, бе ягон мушкилӣ озодона аз уҳдаи иҷрои ин шарт баромада истодааст. албатта ҳар як амалҳои варзишгаронро довар ба назар мегирад. иштирокчиёнро зарур аст ки бояд бе ягон хатогӣ ва бе ягон мушкилӣ шартҳое ки дар назди онҳо гузошта шудааст иҷро намоянд. Оятулло Исматзода амали мазкурро 60 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати ҳоҷи Акбар Бобокалонов. инак иштирокчи таҳти рақами 2ро мебинем. аз оғози ин шарт мебинем ки ҳоҷи Акбар машқи болофишориро бо як мушкили зиёд иҷро карда истодааст ва аз идомаи бозӣ даст кашид. ҳоҷи Акбар Бобокалонов амали мазкурро 10 маротиба иҷро намуд. навбати Киромиддин Собирзода фаро расид. дӯстони азиз, албатта иҷрои ҳар як шарт муҳим нест ки ҳар як варзишгар бояд аз қувваву нерӯи доштаи худ зиёдтар иҷро намояд. ҳар як иштирокчӣ метавонанд ки мувофиқи анамун қувваву нерӯи доштаи худ шартҳои дар назди худ гузошта шударо иҷро намоянд. албатта бояд ба худ ҳар як варзишгар меъёр дошта бошанд. фикр мекунам ки дар ин ҳолат онҳо метавонанд ки мувофиқи ана ҳамин меъёр амалҳоро ба хубӣ иҷро намоянд. Киромиддин Собирзода машқи болофишориро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Сунатулло Раҷабов фаро расид. тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи Матинро аз Толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб бо дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб манзури шумо гардонида истодаем. нукта намонад ки ин варзишгарон бештар дар намуди гӯшини дзюдо машқу тамрин менамоянд. ва иштирокчи таҳти рақами 4 бошад ин Сунатулло Раҷабов аст ки дар намуди дзюдо машқу тамрин мекунад. борҳо дар як қатор мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ноҳиявӣ низ иштироки фаъолона кардааст. Сунатулло Раҷабов машқи болофишориро 50 маротиба иҷро намуд. даъват мекунем иштирокчи таҳти рақами 5ро. иштирокчи таҳти рақами 5 Шӯҳрати Ҳикматулло аст. бинандагони гиромӣ, акнун омодагӣ мебинанд ва сипас бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки варзишгароне ки имрӯз дар барномаи Матин ширкат варзида истоданд, як қатори онҳо дар гӯшини дзюдо ва якчанд нафари дигар бошанд дар намуди шотокан, скиф, каратедо машқу тамрин мекунанд. шумораи ададҳо ба 40 расид. Шӯҳрати Ҳикматулло амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. навбати иштирокчи таҳти рақами 6 фаро расид. дӯстони азиз, Тоир Нарзуллоевро мебинем. Тоир Нарзуллоев иштирокчи таҳти рақами 6 аст. омодагӣ мебинад. мебинем ки ин варзишгар
чанд маротиба машқи болофишориро иҷро мекунад. хуб мебинем ки ишрочи таҳти рақами 6. дӯстони азиз, Тоир Нарзуллоев амали мазкурро 32 маротиба иҷро намуд ва ҳамитар дар ин шарт Оятулло Исматзода ғолиб омад. дар шарти аввал Оятулло Исматзода аввалин шуда соҳиби 10 хол шуд. Сунатулло Раҷабов бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм қарор гирифт. Шӯҳрати Ҳикматулло ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Тоҳир Нарзуллоев дар зинаи чорум, баъдан Киромиддин ва Ҳоҷи Акбар қарор гирифтанд. дӯстони азиз, барномаи Матин аз толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб идома дорад. Инак расидем ба шарти дуюми барнома. Шарти навбатӣ нисбат ба шарти якуми барнома каме мушкилтар аст, зеро варзишгарон бо қувваи даст 70 килограмм вазнро мебардоранд. Албатта ин шарт яке аз машқҳои пауэрлифтинг аст. барои иҷрои ин шарт Оятулло Исматзодаро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо ишораи довар шарти навбатиро Оятулло Исматзода оғоз намуд. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон чӣ гуна қувваву нерӯи худро месанҷанд. акнун дӯстони азиз, шартҳои баъдӣ барои варзишгарон, яъне шартҳои минбаъда боз ҳам мушкилтар мегардад, боз ҳам кори онҳо душвортар мегардад, зеро шартҳое ки дар пеш варзишгаронро мунтазир аст, ин машқҳои боди билдинг ва пауэрлифтинг аст ки бештар қувваву нерӯи даст дар ин шартҳо сарф мегардад. ҳар як варзишгаре ки агар бо ин намуди машқҳо ҳамарӯза машқу тамрин намояд, фикр мекунам барои ӯ имрӯз дар ин барнома иҷрои ин шартҳо мушкил намегардад. дӯстони азиз, албатта ин варзишгаронеро ки шумо мебинед дар барномаи Матин имрӯз ишро карда истоданд, онҳо ҳамарӯза маҳз дар ана ҳамин толори варзишӣ машқу тамрин мекунанд ва ёдрас мешавем ки дар толори варзишии Сомон тамоми шароитҳои варзишӣ муҳайё карда шудааст, яъне таҷҳизотҳои махсуси замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки ҳар як шахс метавонад дар ин толор машқу тамрин намояд. дӯстони азиз, Оятулло Исматзода шарти навбатиро ба мисли шарти пештара хело хубтар иҷро намуд, яъне тавонист ки 70 килограмм вазнро бо қувваи даст 60 маротиба бардорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба иштирокчии навбатӣ. акнун дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем ки чанд маротиба машқи пауэрлифтингро иҷро мекунад. мебинем ки бо суръати баланд ин амалро иҷро карда истодааст. бештар иҷрои ин шарт мушакҳои дастро пурқувват месозад. фикр мекунам ки албатта ин аз манфиат холӣ нест. барои саломатӣ, барои обутоб додани бадани ҳар як шахс таъсири мусбат мерасонад. ҳоҷи Акбар Бобокалонов амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. навбати Киромиддин Собирзода фаро расид. бинандагони гиромӣ, албатта имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон толорҳои варзишии замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфта истодааст ва ин гуна толорҳои варзишии имрӯзҳо зиёдтар шуда истодааст. албатта мо шоҳиди он ҳастем ки дар ҳар як толори варзишӣ мебинем ки ана ҳамин гуна таҷҳизотҳои варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва ин ҳам дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд.
ва ҳар як сокини ин диёри маҳбубро зарур аст ки бояд аз корҳои нӯшоян даст кашанду ва рӯ ба ан ҳамин варзиш биёранд. киромиддин собирзода амали мазкурро 50 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Сунатулло Раҷабов. бинандагони гиромӣ, албатта варзиш яке аз воситаҳои муаррифгари давлат мебошад. яъне маҳз ба ан ҳамин воситаи варзиш ҳар як шахс метавонад ки дар арсаи байналмилалӣ давлату миллати азизи худро муаррифӣ созанд ва имрӯзҳо мо шоҳиди он гашта истодаем ки аксари варзишгарони тоҷик дар намудҳои гуногуни варзиш тоҷикистони азизамонро муаррифӣ месозанд. ва мо низ аз ин варзишгароне ки имрӯз дар барномаи Матин иштирок карда истоданд итминони комил дорем ки онҳо низ дар оянда парчамбардори ватан хоҳанд шуд. тамошобинони азиз, аз сабабе ки Сунатулло Раҷабов ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 70 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди иштирокчии таҳти рақами 5. бибинем ки иштирокчии таҳти рақами 5 машқи пауэрлифтингро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, бори дигар хотиррасо менамоем ки ана ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 70 килограмм вазн дорад ва ин варзишгарон бо қувваву нерӯи даст ана ҳамин 70 килограмм вазнро бардошта истодаанд. иҷрои шарти шӯҳрати Ҳикматулло 40 маротибаро ташкил намуд. навбати Тоҳири Нарзуллоев фаро расид. инак иштирокчи таҳти рақами 6 омода аст барои иҷрои ин шарт ва бо уштаки довар акнун шартро шурӯъ намуд. иштирокчиёнро зарур аст ки бояд ҳар як амали худро дуруст иҷро намоянд, ҳар як шартро, қоидаи шартҳоро дуруст риоя намоянд, зеро ҳар як намуди машқ, ҳар як намуди шарт ба худ қоида дорад. дар ҳолате ки онҳо хато шартро иҷро намоянд ва аз мадди назари ҳайати ҳакамон дур нахоҳад монд. Тоҳир Нарзуллоев амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Сунатулло Раҷабов даст боло гардид. дар шарти дуюм ҳам Оятулло Исматзода садри ҷадвалро касб намуд. Сунатулло Раҷабов бо 2 имтиёз камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. Шӯҳрати Ҳикматулло бо 16 хол дар хатти сеюми ҷадвал қарор гирифт. Тоҳир дорои 14 имтиёз, Киромиддин соҳиби 12 хол ва Ҳоҷи Акбар бо 10 хол зинаи шашумро ишғол намуд. дӯстони азиз, шарти сеюми барнома машқи бодибилдинг мебошад ки иштирокчиён бо қувваи по 35 килограмм вазнро мебардоранд ва нагуфта намонад ки ба ҳар як варзишгар 30 сонияи вақт дода мешавад. барои иҷрои ин шарт Оятулло Исматзодаро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, Оятулло Исматзодаро мебинем ки дар муддати 30 сония чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, ин шарт барои иштирокчиён на он қадар шарти осон аст. зеро бинед ки 35 килограмм вазнро онҳо бо қувваи по бардошта истодаанд ва онҳоро зарур аст ки дар муддати 30 сония ҳарчи зудтару зиёдтар ин амалро иҷро намоянд.
оятулло исматзода машқи бодибилдингро 35 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати ҳикматулло бобокалонов. ишрокши таҳти рақами 2 омодагӣ мебинад. мо мебинем ки чанд маротиба машқи бодибилдингро иҷро мекунад. дӯстони азиз, акнун оҳиста оҳиста кори варзишгарон мушкилтар мегардад, зеро ки шартҳое ки боз ҳам дар пеш онҳо иҷро мекунанд, он шартҳо боз ҳам шартҳои мушкилтар аст, зеро бештар онҳо қувваву нерӯи худро сарф мекунанд, қувваву нерӯи даст, пой. ва мебинем ки албатта дар барномаи имрӯза аз ҳама кӣ хубтару беҳтар иштирок мекунад ва аз ҳама кӣ зиёдтар имтиёзи зиёдро ба даст меорад. дар муддати 30 сония ҳикматулло бобокалонов машқи бодибилдингро 34 маротиба иҷро намуд. навбати киромиддин собирзода фаро расид. дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки барномаи Матин бо дастгирии муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб ва Толори варзишии Сомон манзури шумо гардида истодааст. мо мебинем ки иштирокчӣ навбати чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. киромиддин собирзода машқи бодибилдингро 30 маротиба иҷро намуд. навбати сунатулло раҷабов фаро расид. тамошобинони азиз, иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой таъсири мусбат мерасонад ва ба ҳар яке шумо тавсия медиҳем ки дар ҳолате ки ин машқро мустақилона иҷро намудед, фикр мекунам ки барои обу тоб додани бадани шумо таъсири хуб мерасонад. акнун мебинем ки дар муддати 30 сония сунатулло чанд маротиба машқи бодибилдингро иҷро мекунад. сунатулло раҷабов дар муддати 30 сония машқи бодибилдингро 28 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди шӯҳрати ҳикматулло. акнун мебинем ки шӯҳрати ҳикматулло чӣ гуна машқи бодибилдингро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бинед ки барои ӯ иҷрои ин амал каме мушкил аст, зеро шартҳое ки иҷро кард дар аввал фикр мекунам қувваву нерӯи аллакай сарф гардид. ва бори дигар ёдрас мешавем ки таҷҳизоти варзишӣ 35 килограмм вазнро ташкил медиҳад. сонияҳо сипарӣ мешаванд. сунатулло бошад ҳолан иҷро карда истодааст. шӯҳрати ҳикматулло машқи бодибилдингро дар муддати 30 сония 26 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Тоҳир Нарзулоев. инак иштирокчии ниҳоии барнома омодагӣ мебинад. дӯстони азиз, мо мебинем ки чанд маротиба машқи бодибилдингро иҷро мекунад. дӯстони азиз, барои кори варзишгаронро осон намудан ҳайати якамон ба хулосае омад ки то ба ҳар яки онҳо 30 сония вақт бидиҳад ва дар муддати 30 сония онҳо тавонанд ки ҳарчи зудтар ва зиёдтар ин амалро иҷро намоянд. офарин мегӯем ба Тоҳир Нарзулоев. хело хуб иҷро карда истодааст ин амалро. Тоҳир Нарзулоев амали мазкурро дар муддати 30 сония 34 маротиба иҷро намуд ва ҳамин дар ин шарт оятулло исматзода ғолиб омад. пас аз интиҳоби шарти сеюм оятулло исматзода шумораи холҳояшро ба 29 адад расонид. сунатулло бо як хол камтар ҷои дуюмро аз они худ кард. шӯҳрат ба мисли пешин ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. тоҳир ва киромиддин дорои 20 холиянд.
дӯстони азиз, барномаи Матин аз Толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб идома дорад. Инак растем ба шарти чоруми барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад. Беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. Инак дӯстони азиз, бо шаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Албатта ин машқи бадансозӣ мебошад дӯстони азиз ва ин таҷҳизоти варзишиеро ки шумо мебинед 8 килограмм вазн дорад ва ана ҳамин 8 килограмм вазнро бо қувваи даст иштирокчиён мебардоранд ва мебинем ки чанд маротиба ин амалро онҳо иҷро мекунанд. ва дӯстони азиз, албатта чӣ тавре ки қайд намудем, ин шартҳое ки имрӯз дар барнома варзишгарон иҷро карда истоданд бештар машқи боди билдинг ва пауэрлифтинг мебошанд. Оятулло Исматзода машқи бадансозиро 38 маротиба иҷро намуд. навбати Ҳикматулло Бобокалонов фаро расид. мо мебинем ки иштирокчии навбатӣ ин амалро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, бениҳоят ин амал ба худ як қоидае дорад. дар ҳолате ки варзишгарон ин қоидаро ба хубӣ дуруст иҷро карда натавонанд, кори онҳо мушкил мегардад. Ҳикматулло Бобокалонов амали мазкурро 14 маротиба иҷро намуд. навбати Киромиддин Собирзода фаро расид. бояд қайд намуд ки ин амалҳоеро ки варзишгарон иҷро карда истоданд, он нафароне ки аз қоидаҳои ин намуди машқҳо боди билдинг ва пауэрлифтинг бохабар нестанд, онҳоро зарур аст сараввал барои омӯхтани нозикиҳои ин намуди машқ бояд зери роҳбарии мураббиён машқу тамрин намоянд ва нозикиҳои ин машқҳоро ба хубӣ аз худ намоянд. дар инҷо довар ишора карда истодааст ки бояд Киромиддин ин амалро бехатогӣ иҷро намояд. иҷрои шарти Киромиддин Собирзода 25 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Сунатулло Раҷабов. хуб мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 4 чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки таҷҳизоти варзишиеро ки шумо мебинед 8 килограмм вазн дорад ва ана ҳамин 8 килограмм вазнро иштирокчиён бо қувваи даст мебардоранд. хуб мебинем ки шумораи ададҳо ба 17 расид. довар ишора мекунад ки бояд қоидаро хуб иҷро намоянд. иҷрои шарти Сунатулло Раҷабов 30 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди шӯҳрати Ҳикматулло. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки барномаи Матинро бо дастгирии муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб аз Толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб манзури шумо гардонида истодаем. албатта дар Толори варзишии мазкур тамоми шароитҳои мусоид барои сокинони ин деҳот фароҳам оварда шудааст. шӯҳрати Ҳикматулло тавонист ки машқи бадансозиро 22 маротиба иҷро намояд. навбати Тоҳир Нарзуллоев фаро расид. акнун мебинем ки Тоҳир Нарзуллоев ин амалро чӣ гуна иҷро менамояд ва мебинем ки ба хатогӣ роҳ дода истодааст. дар ҳолате ки Тоҳир ба хатогӣ роҳ бидиҳад, фикр мекунам ки кори ӯ боз ҳам мушкил мегардад. албатта ҳар як шахс бояд ана ҳамин гуна зери роҳбарии мураббиён ин намуди машқро бояд иҷро намоянд. Тоҳир Нарзуллоев машқи бадансозиро 17 маротиба иҷро намуд.
ва ҳамин тавр дар ин шарт чун ҳамешагӣ оятулло исматзода ғолиб омад. дар шарти чорум ҳам оятулло исматзода бартариро аз даст надод. сунатулло раҷабов бо 34 имтиёз дар хатти дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. шӯҳрати ҳикматулло дар ҷойи сеюм киромиддин, тоҳир ва ҳоҷӣ акбар зинаҳои минбаъдаро ишғол намуданд. мехоҳед ки тану туши зебо дошта бошед, пас пайваста ба машқҳои бодибилдинг ва пауэрлифтинг машғул шавед. албатта ин амалҳоро зери назорати мураббиён иҷро намоед. инак расидем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбати машқи пауэрлифтинг мебошад. барои иҷрои ин шарт оятулло исматзодаро даъват мекунем. дӯстони азиз, анамин таҷҳизоти варзишиеро ки шумо мебинед 25 килограмм вазн дорад ва 25 килограмм вазнро варзишгарон метавонанд ки мувофиқи анаму қувваву нерӯи худ иҷро намоянд. дӯстони азиз, ин ҳам яке аз машқҳои бадансозӣ мебошад ки барои обутоб додани бадан хело фоидаовар аст. мушакҳои пойро, мушакҳои миёнро пурқувват месозад. ва ин амалҳоро дӯстони азиз, албатта шумо метавонед ки зери назорати мураббиён иҷро намоед. оятулло исматзода машқи пауэрлифтингро 40 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати ҳикматулло бобокалонов. инак мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 ин амалро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта ин машқ барои ҳикматулло бобокалонов фикр мекунам каме мушкил аст. ҳикматулло кароматов машқи пауэрлифтингро 20 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди киромиддин собирзода. дӯстони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3 дар намуди шотокан скиф каратедо машқу тамрин менамояд ва албатта ин амалҳоро мебинем ки киромиддин собирзода бори аввал аст иҷро карда истодааст. албатта аз амалҳои ӯ маълум аст. маълум аст ки киромиддин бори аввал ин машқро иҷро карда истодааст ва фикр мекунам ки дар оянда шояд ин амалро боз ҳам ҳамарӯза иҷро намояд ва ӯро зарур аст ки танҳо зери мураббиён иҷро намояд. киромиддин собирзода амали мазкурро 25 маротиба иҷро намуд. навбати сунатулло раҷабов фаро расид. инак сунатулло шартро иҷро карда истодааст. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо довар ҳар як амалҳои онҳоро ба назар мегирад. албатта довар хело довари бо таҷриба аст ва он хатогиҳое ки дар иҷрои шарт аз ҷониби иштирокчиён дида мешавад ва фикр мекунам ки ин аз мадди назари довар дур нахоҳад монд. аз ин ро онҳоро зарур аст ки бояд бе ягон хатогӣ
машқи пауэрлифтингро иҷро намоянд. аҳсан мегӯем, офарин мегӯем. бинед ки хело хуб иҷро карда истодааст. ишрокчии таҳти рақами 4 Сунатулло яъне кӯшиш карда истодааст ки ҳарчи зиёдтар ин амалро иҷро намояд ва имтиёзи зиёдро дар ин шаҳр соҳиб шавад. дӯстони азиз, албатта ин варзиш аст. Сунатулло Раҷабов амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. навбати Шӯҳрати Ҳикматулло фаро расид. инак бо шакли довар Шӯҳрат ба шарти барнома пардохт. бинандагони гиромӣ, албатта Толори варзишии Сомон дар деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб қарор дорад ва сокинони ин деҳот ҳамарӯза дар ин толори варзишӣ машқу тамрин мекунанд, бадани хешро обу тоб медиҳанд. шумораи ададҳо ба 25 расид. шӯҳрати Ҳикматулло амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Тоҳир Нарзуллоев. инак мебинем ки Тоҳир Нарзуллоев чанд маротиба машқи пауэрлифтингро иҷро мекунад. хуб мебинем ки бо як мушкилиҳои зиёд ин амалро иҷро карда истодааст Тоҳир. албатта он қувву-нерӯе ки дошт дар шартҳои қаблии барнома сарф намуд. Тоҳир Нарзуллоев амали мазкурро 15 маротиба иҷро намуд. дӯстони азиз, аз сабабе ки натиҷаи Сунатулло ва Оятулло баробар аст, ҳайати ҳакамон ба хулосае омад ки то ба ҳардуи онҳо 10 имтиёзӣ бидиҳад. баъди интиҳоёбии шарти панҷум, Оятулло Исматзода бо 49 хол устуворона садри ҷадвалро касб намуд. Сунатулло Раҷабов бо 43 имтиёз дар ҷои дуюм, баъдан Шӯҳрати Ҳикматулло қарор гирифтааст ки 35 имтиёз дорад. Тоҳир ва Ҳоҷи Акбар мутаносибан дар ҷойҳои панҷум ва шашум ҷойгир шуданд. дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи Матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи Матинро Шӯҳрати Ҳикматулло касб намуд. ва дӯстони азиз, медалу ифтихорномаҳо аз ҷониби роҳбари Толори варзишии Сомон Шорух Турсунов ба варзишгарон супорида мешавад. аҳсан мегӯем ба Шӯҳрати Ҳикматулло ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. офарин мегӯем. ман аслан дар гӯштинги зудо машқу тамрин мекунам. бори аввал аст ки дар барномаи Матин сазовори ҷои сеюм шудам. ман аз худам боварӣ надоштам ки ҷои сеюмро мегирам. ин шартҳоро якумин бор аст ки дар ҳамин толори варзишӣ иҷро кардаем. мехоҳам ки дар гӯштини зудо бисёртар машқ кунам ва дар бисёр мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кунам ва парчамбардори миллат шавам. мақоми дуюмро Сунатулло Раҷабов касб намуд. офарин мегӯем ба Сунатулло Раҷабов. тавонист ки аз ӯҳдаи иҷрои машқҳои боди билдинг ва пауэрлифтинг ба хубӣ барояд. офарин мегӯем ба
Сунатулло Раҷабов. اصلا من در نمود کشتینگ زودو مشق میکنم. در برنامه متین این مشق را یکمین بار است اجرا نمودم. من از خودم باور نداشتم که جای دوم را میگیرم و من جای بهترین است. тамошобинони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи Матин Оятулло Исмаъилзода кардид. офарин мегӯем ба Оятулло Исмаъилзода ки имрӯз таврист ки дар аксари шартҳои барномаи Матин мақоми ифтихорӣ, яъне мақоми аввали барномаро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба Оятулло Исмаъилзода ки дар ҳақиқат яке аз варзишгарони беҳтарин ва яке аз варзишгарони фаъоли барномаи имрӯза буд. ман имрӯз дар барномаи Матин иштирок кардам. бо тайёрӣ хуб омада будам, сазовори ҷои аввал гаштам ва ман барои ҷои аввал кӯшиш кардам, аз дудаи шартҳо баромадам. ман мехоҳам ки дар оянда дар намуди шотокон каратестикидо парчамбардори миллат гардам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи Матин ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба ҳоҷи Акбар Бобокалонов супорида мешавад. ифтихорнома дигар бошад ба Тоҳир Нарзуллоев мукофотонида мешавад. аҳсан мегӯем. ва ифтихорномаи ниҳоӣ бошад ба Киромиддин Собирзода супорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи Матин ки бо дастгирии муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Варзоб аз Толори варзишии Сомони деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб манзури шумо гардид. боварии комил дорем ки барномаи имрӯзаи Матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.